ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали мошини фурӯшии бародарон. Ҳама каса созен хубен, саломатиё настрен ё худованд ҳама вақт соз бошанд, дарди сартон набинам. ман дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамам ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. касоне ки дар канали мову шумо меҳмонен, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. навора то охириша тамошо кунед. Ба шумо чӣ намуд мошин маъқул аст, дар комментария ҳатман бинависед. ман дар навори оянда баҳри шумо пешкаш менамоям. бародароне ки хонаи фурӯшӣ ягон мошини фурӯш доранд, номеро ватсапи мо дар болои экран аст. марҳамат ба мо роё кунед, мо рекламаш мекунем. хуб дӯстони азиз, наворо шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо ВАЗ 2107, солиш 2003, мотор 06, сӯзишвориш газ, умуман бензин дагӣ нестай, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархиш 12000 сомон. рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. марҳамат занг занед, бо муомила дорад. мотор ходовой 4 баллонш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин қайд кардааст ки мошин 100% ягон дард надорад. марҳамат касе мошин харад, занг занад, бо муомила мекунад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Toyota Fielder, солиш 2009, мотор 1.5, бензин, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархиш 41000 сомон. марҳамат касе мошин харад, рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. занг занад, бо муомила дорад. мотор ходовой 4 баллон навай, состояниш хуб, ягон дард надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст ки мошин 100% ягон дард надорад, яксола ҳуҷҷат дорад. марҳамат касе мошин харад, занг занад, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes Benz, солиш 2001, мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд. нархиш 45000 сомон. рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. марҳамат занг занед, бо муомила дорад. дар боло соҳиби мошин қайд кардааст ки мошин 100% ягон дард надорад. марҳамат касе мошин харад, занг занад, хати соҳибаш бо чақчақ кунад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Daewoo Leganze, солиш 1998, мотор 1.8, бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархиш 18000 сомон. марҳамат касе мошин харад, рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. занг занед, бо қайтон муомила мекунад. мошин состояниш хуб, ягон дард надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мотор ходовой 4 диска баллонш навай. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст мошин 100% ягон дард надорад. марҳамат касе мошин харад, занг занад, хати соҳибаш чақчақ кунад. мошини навбатии мо Opel Astra G мебошад, солиш 1998, бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархиш 36000 сомон. марҳамат касе мошин харад, занг занад, бо муомила дорад. мотор ходовой 4 баллонш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. состояниш хуб. марҳамат касе мошин харад, занг занад, дигар маълумотошро ахири соҳибаш пурсон шавем. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mazda мебошад, солиш 2000, мотор 2.5, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархиш 60000 сомон. марҳамат касе мошин харад, рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран аст. занг занед, бо муомила дорад. мошин состояниш хуб, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллонш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардааст ки бо яксола ҳуҷҷат дорад. марҳамат касе мошин харад, занг занед, дигар маълумотошро аз соҳибаш пурсон шавем.